با ҳама ассалому алайкум, бо шумо маъмурҷон Суванов аз канали Маъмуразия. имрӯз якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ 14 феврал будааст. дар ин видео сёмка кардем буқои калон, буқои средни барои боқидан, барои бастан, буқачаҳои ёш арзонак барои молкунӣ, барои хариди фурӯш, ҳамаи намуди буқаҳо ҳаст. нархи кунҷора 4 сомон будааст дар бозор. бо ахири бозорда 10 дирам 20 дирам бо арзон мешавад. агар оптум кунҷора харидагӣ бошен дар Калхозобод чи аст, бисёриҳо медонанд, ҷои кунҷораброрӣ аст. ҳамуҷа бисёртар гирифтани бошен, рафта ҳамуҷа бигирен, арзон меғалта. видеоро то охирша тамошо кунем, маъқул боша лайк, агар шумо дар канали мо меҳмон бошен ҳатман подписатсия кунем. рафтем сар кардем ай буқаҳо дықта буқа ардишам на ҳазори гуфтеста бу савдо мешидааст. иш зард мана иш сиёҳ на ҳазори бо савдо мешава. бозор 7,5 нарх кардеста ардишам 7,5 надодааст. мана буқаи навбатӣ калон 15,000 гуфтеста бо савдо мешидааст. бозор то 13,000 нарх кардааст, вале 13,000 надодаем. она қарабине хитон мана буқаи навбатӣ буқачаи ёш 1,5 сола будааст. 6,5 гуфтеста бо савдо мешавад. беши ярм қиляфтум бозор то 5,5 нарх кардеста. мана дута буқачаи ёш наи калониш 6,5 будааст, иш 5,5 будааст. иша бузур майдаша мана 4,5 кадай, иша мана 58 бузур нарх кадааст. мана Bigi bacha kime barmış? мана Karpat. мана буқои навбатӣ дута буқа 7,000 гуфтеста бу савдо мешава. бозор 6,200 6,300 нарх кадеста. ҳар душа мана як хел будааст, нархшам як хел. қара бинен пародаш соус. ма буқаи ала 7,000 дедingizmi? 7,000 гуфтеста бу савдо мешава. бозор 66-67 нарх кадеста, вале надодааст. буқаи ала харобак барои бастан. буқаи навбатӣ неч пул бу? қанча бу? 8 Yo'q, qancha qilyapti? Bozor qancha qilyapti? Bozor 75 ha? 8,5 deyapsiz. 8. Ha, mana bu qay navbati 8,000 budast, bu savdo meshava. Bozor to 7,5 narxga desa. Qo'li nadodast. Mana bu qarabinen. Savdo mekanlar. Mana moli unday oshno. Mana bu qay zoti. Oli 2 sola nashidast, 1,5 sola budast. 10,5 dedingizmi? Narxish 10,500 bu savdo meshava. Bozor to 9,500 narxga deysiz mana. Parodosha binen. Чисто Карпат. Карпати тоза. У нас сарыш. Буқайсия, мана нархиш 9,000 бу савдо мешава. Бозор ай 8,000 сар кадаги то 8,500 нарх кадеса. Оли надодаст. Қайсия харобтар барои бастан. Мана дута буқаи
Angus da monanda yakın çaliş budast. Ba fikrim Angus buqay Angus da mondagan 11000 har disham ay 2 sola guzashtagi budast. Ay 1 sola nav guzashtagi budast. Har disham 11000 bozor har disha 9000 narxga desay 18000 da oli nadodast. Mana kalosh. Mana buqay navbati buqay siyah xushru budast. Parodasham nas. Ro'y boqidan. Chand sola boshay? Qaribi 2 sola ast. Qaribi 2 sola budast. 8500 kutesta bu savdo meshava. Bozor ay 6000 to 7000 narx kadesay. Oli nadodast ona. Hozir ina 6000 da savdo kadesay. Dodagish nest. Mana bu qachai shved. Qachai shved. 9000 gutena, 9000 narxish bu savdo meshava. Bozor 86 87 narx kadesay. Oli nadodast ona. Shveti toza budast. Mana buqay navbati 10000 budast. Bu savdo meshava. Bozor to 82 ra narx kadast. Oli dodagish nest. 8200 bozor narx kadast. Mana buqay navbati 7700 budast narxish bu savdo meshava. Nam yonishdaroz parodashti ягон камбуди надора. Bozor to 72 ra narx kadesay ona. Oli dodagish nest. Mana duta buqay yosh 7000 gutesay bu savdo meshidast. Ne yakmış. Sin solsh raftaga ba fikrim shoxoshon daroz барои бастан мана иш дуимаш ҳар душам 8 яхил будааст 7000 гуфтеста савдо мешава бозор 5500 ҳар душам нарх кардааст 5500 нарх кардеста оли додагиш нест набуқаи швед пародаша бинехтон 7500 гуфтеста савдо мешава бозор 66 65 то 67 нарх кардеста оли додагиш нест мана уқа мана бачаи швед парода махтом бинен пародаша 7,5 deyapsizmi? 8000 budast bu savdo meshava. Bozor 7200 narx desa. In 1,5 sola budast. Agar qaribi 2 sola bugam durug meshava. Parodasha bine xtom mana 1,5 sola budast bu qacha. Moli eshpek. Ne buqay navbati narxish 8000. Buqay mana tag'o budast. Bozor 6200 bozor narx desa. Oli dodagish nest. Mana buqa. Bine xtom. Mana duta buqa. Ish haftada budast. Gurksvet mana. Yak подписчикомон Gurksvet pursidagi bud mana Gurksvetish. Haftada gutesa bozor 62 qadast. Nesh 77. Bu savdo meshava ish siyah. 77 gutesa bozor 69 narx qadast. Yaxshi mana. Mana buqay navbati buqachay zoti budast shved paroda. 72 gutesa bu savdo meshava. Bozor oli china qadast. Nav daromadaga mana. Mana buqoy optim savdo hammash buqachov mana.
ай як сола гузаштагиам буқачаҳои ёш 7000 мана 7000 будааст боз савдо мешавад. Бозор ами оптам 62 6250 нарх кардааст. Ҳамаша оптам, ҳоли додагиш нест. На буқора як бори дигар нишон батем. На ай қафош хушру бинед, мана и пародаш соз будааст. Мана дута буқаи ёш як сола навгузаштагӣ будааст. 58 боз савдо мешавад. Наи дуюмш мана. Ба бозор 54 55 нарх кардааст. Мана буқаи навбатӣ буқачаи ёш ала 58 гуфтест боз савдо мешавад. Бозор 52 53 нарх кардааст. Каллаасам бигӯрзад. Мана калаш. На буқачаи ёш буқаи зард 5000 гуфтест савдо мешавад. Бозор 45 46 нарх кардааст. Мана буқачаи харобак. Мана буқачаи навбатӣ 5000 гуфтест боз савдо мешавад. Бозор 46 47 нарх кардааст. Буқачаи ёши харобак. На буқаи навбатӣ 5000 будааст боз савдо мешавад. Бозор 45 46 то 47 ишам нарх кардааст. Мана ай қафош на буқачаи швед пародаша бинем миёнаш дароз нархаш 63 6300 боз савдо мешавад. 5 чанд кад бозор 5750 сум бозор нарх кардааст. Мана пародаша бинем на буқачаи ёш 6000 боз савдо мешавад. 50 чанд кад бозор 53 52 53 бозор нарх кардааст. Бу қанча ака? Бул 55. Иш мана 55 боз савдо мешавад. Бозор то 5000 нарх кардааст. Моли додагиш нест. Мана қанчадан булар ака? 5 миллион. Ну дута буқаи тарғил, ҳар душам тарғил будааст. 5000 боз савдо мешавад. Бозор нечидан қиlyapti? Bozor har xil so'rayapti. Maydan nechi qildi? Maydani 4 ming so'rayapti. In maydaша 4000 narx kardaaст. Dodagich neст. Kattasichi? 45. Isha 45 narx kardaaст. Kalon isha. Mana. Maseta buqachai yosh 45 budaaст. Har sesham boz savdo meshavad. Bozor har sesha yak joya 41 narx kardaaст. Holi dodagich neist. Isha 4 beryapti. Isha 39 kardaaст. 38 nosha 41 kardaaст. Mana примерно 6 моҳ 7 моҳ буқачаҳо. Мана буқачаҳои ёш 5500 5000 5200 боз савдо мешавад. Озии бозор чанд кардагишам мепурсем. Буни неч қилdi? Shu chona? Nay yakta, buna ditta. Har sesha 14400 narx kredasam na setasha.
Ne setaş? Bular nechdan qilyapti? Noşa 48, 42. Bunisichi? Mana bu qacha yosh, 5000 rupiya bu savdo mishava. Bozor to 40 narxida است. ولی دوداگیش نیست. 6 ماه 7 ماه bu qacha buda است. Mana 3 ta buqay yosh. Bular savdo bo'ldimi bu? Ha, bular savdo bo'ldi. 14.400. 3 ta buqacha o'z harsish ham shuni nishon bitayım. Cho'rda 14.400 ga berdik. cho'rda 1400 na harsish savdo shida است. Narxi realni ham binin. Ne yakınmış bud, ne parodaş, ne iş soz budas, ne alaça. Harsish. Targ'il, ha. Cho'rda 1400 harsish, hozi baraka shida است mana. Ha, mana bu qacha yosh, yak sola shidagi ya ne? Yak sola shidagi na budast. 7000 rupiya bu savdo mishava. Bozor to 6000 narxida است mana. Qay shved paroda. Ay qafosham nishon bitayım.